ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилиро манзури шумо менамоем. мақсад аз таҳияи барномаи мазкур пешгирии ҷинояткорӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ мебошад, то ин ки содиркунандагони кирдори зидди ҳуқуқӣ ва нафароне ки дар сари фикри ҷиноят доранд аз оқибати кирдорҳои ҷиноятӣ ба хубӣ огаҳ шаванд. аз ҷониби дигар барномаи мазкур барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон заминаи мусоид фароҳам меоварад. дар барномаи мазкур шумо имкон доред вобаста ба воқеа ва рӯйдодҳои ҷиноятии як ҳафтаи охири кишвар барои худ маълумот пайдо намоед. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. боздошти гурӯҳи трансмиллии нашаҷалов ва мусодираи миқдори махсусан калони воситаҳои нашъатдор. ахмақ набоши гунаҳгор чӣ хис наметавонӣ кам гапи ҳамин гудакагирисиён ҳамин кор шахмон иттифоқи сегонаи дуздон ба даст афтоданд. мусодираи ашёҳои рӯзгордорӣ аз ин гурӯҳи ҷиноятпеша. омадам инҷо ҳеҷ ка набуд. телевизорро тела када ва даруни хона дохил шидам. аз рӯи курпачаҳои хонаи дарун 6000 сомон дарёфт карда ба ҳам табар омада бо ҳамаи бародаронам баромада рафтанд. аспдузд ба даст афтод. гумонбарон автомашинаро рабуданду тавассути он ба дуздии чорво даст заданд. мерафтем ман мошиное ки беназорат дар раҳ мондага ҳава ҳуй мекардем калидхатӣ ҳай мекардем мерафтем аним қишлоқҳо чорвоям майда бор мекардем мебурдем ленинский район мефурӯхтем. ин ва дигар хабару гузоришҳои ҷиноятӣ дар нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ.